салом алейкум ҳамҷоёни азиз. имрӯз 25 октябри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар шаҳри Турсудода дар яке аз боғҳои калони чормағзпарварӣ, чормағзи навъи амрикои Чандлер ва ҳамсӯҳбат мешавем бо роҳбари ин хоҷагӣ акаи Илҳоми мо. акаи Илҳом хеле вақт шуд ин чормағзпарвариро машғул аст дар ин хоҷагӣ. хоҷагӣ ниҳоят калон аст. ҳозир мепурсем чанд гектар, чанд дона шинондагӣ ва як 3-4 савол метем. Ака Илҳом, салом алейкум. Салом алейкум. Хуш омадед ба гурӯҳи Ангур ва боғ. Салом. Илҳом ҷон, дар болои чанд гектар шумо чормағз шинондагӣ? 30 гектар шинондагӣ, 8000 михол шинондагӣ. 8000 дона дар 30 гектар. Салакак баланд гӯед, майлашме? 8000 дона. Чормағз навъи чӣ? Чормағз американский чормағзай, Чандлер А меган. Чандлер А. ин дар ҳар як чандта ин ҳозир боғатон чанд сола шудагӣ? Ҳозир 5 сола шуд. 5 сола шуд. Аллакай мева дод? Мева додам. Мевашро чӣ додед? Ҳамин меваш, ҳозира додаги меваш ҳамиай. Баландтар гап занед камтара. Ҳозира додаги меваш ҳамиай. Кани як шиканед мо бинем. осон шикаст шуд? Шикастан осона ин. Як дастқати ҳам мешканед, а? Як дастқати ҳам шикаста мешавад. ба чилик шикастед? Ба даст? як худаш танҳо ба даст шикастед, а? баъд ҷудо карданаш ҳам осонме? Осона ин. мағзаш сафед донаме ё ки сафед мешавад? хай шиканед кани як худаша вай. Қоқ шудаги. бениҳоят нас. аллакай ҳамҷорони азиз, чормағзи қоғатӣ мегӯянд ку ҳами Чандлераш ҳами қоғатӣ. ҳарчанд ки пӯсташ ниҳоят тунук набошад, аммо не тунук мана бинед пӯсташ чӣ хел тунук. бо даст шумо мешканед ҳамиро, меҷихед бо даст мешканад. ҳозир камтар қоқ шавад агар ба шикастан осонтар мешавад. ина акумо аз дарахт гирифтем ки ҳоли нам дорад да, барои ҳамин камтар шикастан. дарахтҳо шумо чанд сола шуд? 5 сола шуд. 5 сола шуд. ин дар такпайванди патакреша, ҳа? Патакреша, я. обашро қатрагӣ метиҳед? Қатрагӣ додастем. ҳавай оби қатрагӣ меҳанава? оби қатрагӣ дар дохили замин ме? дар гирдаш тоб хӯрдагӣ? озуқаро ба ҳамин об метиҳед? Ба об катӣ метиҳем. об дар боло баландӣ аст? баландида бочко дорем, ҳамҷа запаси обам мешавад, ҳамин об катӣ рӯй мекунем. об катӣ рӯй мекунед. чанд ба чанд шинондагӣ? 6 ба 6 шинондагӣ. 6 ба 6 шинондагӣ. ин 5 сола шуд. ин айнам калон мешавад ё ки ҳамин камтар 6.5 метр мешавад, тамом. 6.5 зиёд намешавад. 5 сола шуд боғи ҳамин шуд. 5 сола шуд. худо хоҳад шумо меваи бисёр, даромади бисёр дар кадом сол интизоред? 10 солда ин максималне бояд чормағз тиҳад. ҳозир 5 солда чанд килои дод? 5 солда ҳозир 3-3.5 кило, 4 кило ҳам додаеста. ҳозир меомадаги солда уже моба вайш нағз мешавад. даромадаш. яъне соли шашум аллакай нағз метиҳад. килои ҳамин чормағз чанд пул? ҳозир дар бозор мумкин ки 30 сомон мегиранд. 30 сомон. мумкин айнам қимат мегирад, лекин пӯсташа гирифта тоза карда додан дар кор қиматтар мефурӯхта мешавад. ва 80 сум 90 сум да. баракалло. пӯсташа ки гирифта, ина пӯсташа гирифтан осон. осон ая. осон. барои мана ин пӯсти сабзашро тоза кардан таҷҳизоти вай доред, махсус доред? дорем. ҳоли таҷҳизотатонро ба навор мегирем мо. таҷҳизотро ба навор мегирем. мағзашам ба маза ҳаста? ба маза мешавад мағзашам. бисёртар барои чӣ истифода мебаранд? кулинария буд чӣ буд? кулинария дада. кулинария меравад. ба маза ки аст торту дигар чизо. основной акун рӯғанаш бисёртар ай. 65% рӯған дорад. барои ҳамин ин ба маза мебиёд. ба тамошобинон тавсия медодед ки аз ҳамин чормағз сабз кунанд? нағзай боғ кунанд, нағзай. нағз кунанд, боғ кунанд, нағз. нағз. илҳомҷон бо чӣ савол монд?
танаш ро дору мезанед ягон аз касалии манавин касалида мо барои шира мезанем баъд барои канаям мезанем ҳамин чизо ҳастай моба мешавад о баргашт сиё мешавад ки чӣ каришнӣ мешавад баргашт не дарахт худишда сиё мешавад бактериальный касалӣ мешавад вайда мо медни купароз кор мефармонем яъне ки сиҳат када мешавад ҳамдурон азизи манамо як суҳбати кӯтоҳ доштем бо илҳомҷон роҳбари ҳамин хоҷагӣ ба номи муроҷоната шаҳри турсунзода хоҷагии чормағзпарварӣ бо як бор такрор кунед дар чанд гектар коридед 30 гектарда 8000 дона дарахт 8000 дона дарахт шинондед ин ҳамон вақт дарахташро чанд пулӣ гирифтед дар ёдатон аст не лекин нест 100 сом буд зиёд не дар ёдам нест ҳаётон нест ҳамдурон азиз мана чормағзи чандлер беҳтарин чормағз бинед калон осон шикаста мешавад мана ман шикастам бо як даст ҳозир хушк нест ин ҳозир бу тар аст наочиндагӣ наочиндагӣ тар аст агар ин хушк шавад бинояд осон тоза мешавад бо аз ҳама беҳтаринаш ки манам ин дарунаш осон пӯст мешавад дарунаш осон пӯст мешавад манам як даст қати пӯст карда шидем дидед ва шумо метавонед бутун ҳаминро ношикаста ин чормағзро ношикаста ҷудо карда ба бозор ба нархи қимат бароранд дуруст ман дар назди шумо бо ҳамин як даст ҳаминро тоза мекунам мана ҳамдиёрони азиз ин хел карда ки фурӯшед ин нархаш 80 сум 90 сум дар бозор қимат ин осон ҳам хел мешавад ин чормағзи чандлер ҳамдиёрони азиз аз ин чормағзи чандлер заказ кунед ман ба шумо ҳатман дастрас мекунам акун инҷо ки ин бачаҳо ки салакак сармояшон буд гирифтанд чормағзи патагрешаи қимат харида бо оби қатрагӣ кардан ҳарчанд ки шумо ҳам метавонед мо барои шумо метавонем патагрешаашро биёрем лекин нархаш қимат дар тагрешаи влач меган ва арзонтар дар тирреша мебиёрем ки вай ҳам ниҳоят дарахти тез калон мешудагӣ бисёр мебастагӣ мебошад ана ҳамдиёрони азиз ин буд як навор аз боғи чормағзи чандлер дар паноҳи худо бошед илҳомҷон якҷаҳон ташаккур ба шумо барои ин суханҳои хубатон ман ҳамдиёрони азиз чормағзи чандлер дар паноҳи худо бошед